тамошобинони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом тақдим мегардад. Дар студия бо шумо Сабрина Акрамова ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. дар толори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ, сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд полковник Додиён Баҳром ва раиси шаҳри Панҷакент Хулиқзода Абдухолиқ ҷаласаи корӣ доир гардид. ба хотири баррасии масъалаҳои соҳилмустаҳкамкунӣ, кишти такрорӣ ва таъмири пойгоҳҳои обкашӣ дар бинои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо раисони ҷамоату роҳбарони самтҳои кишоварзӣ мулоқот сурат гирифт. дар мулоқот муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ ва сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Додиён Баҳром ҳузур доштанд. масъалаи асосии мулоқот ин заминҳои шолие буд ки мардум дар он ҷо бешартнома кишоварзӣ мекунанд. ҳамчунин дар масъалаи таъмири насосҳои обкашӣ ки ба хотири қуми зиёди об турбинаҳояшон шикастааст, дастур ва супоришҳои мушаххас дода шуд. дар мавриди соҳилмустаҳкамкунӣ низ баъзе эродҳо гирифта шуд. ба хотири бартараф кардани хавфи вайрон шудани киштҳои шолӣ, техникаҳои зарурӣ ва маводи сӯзишворӣ аз фонди мақомоти иҷроия сафарбар карда шуданд. инчунин дар мавриди дуруст истифода намудани заминҳои шолӣ ва киштҳои такрорӣ ба масъулинони соҳа супориш ва маслиҳатҳои саривақтӣ дода шуд. гузориши Солеҳ Нуралиев. дар доираи сафари кории хеш ба ҷамоати деҳоти рӯдаки раиси шаҳри Панҷакент Хулиқзода Абдухолиқ аз рафти сохтмони иншоотҳои гуногун шинос гардид. зимни боздид аз ҷамоати деҳоти рӯдаки раиси шаҳри Панҷакент Хулиқзода Абдухолиқ аз қитъаи замин барои сохтмони бинои нави ҷамоати деҳоти рӯдакӣ дар деҳаи Кулолӣ шинос гардида, оиди бо сатҳи баланд сохта ба истифода додани иншооти мазкур ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. ҳамчунин раиси шаҳр аз рафти корҳои сохтмонии дарвозаи деҳаи Негнод ва таъмири роҳи мошингарди байни деҳаи Зериҳисор боздид намуда масъулонро вазифадор намуд, то дар муддати муайян шуда корҳои таъмирро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. дар идомаи сафари кории хеш дар ҷамоати деҳоти рӯдаки раиси шаҳри Панҷакент Хулиқзода Абдухолиқ собиқ раиси ҷамоати деҳоти рӯдакӣ Сайфулло Насриддиновро аёдат намуд. зимни суҳбат бо собиқадори меҳнат раиси шаҳр қайд намуд ки дар тарбияи насли ҷавон собиқадорон саҳми хешро мегузоранд ва ба онҳо дар пешбурди зиндагӣ ва фаъолият маслиҳатҳои муфид медиҳанд. дар хотимаи сафари корӣ дар толори маҷлисгоҳи бинои ҷамоати деҳоти рӯдакӣ раиси шаҳр бо фаъолини ҷамоати деҳоти рӯдакӣ мулоқоти корӣ анҷом дод. дар мулоқот раиси шаҳр қайд намуд ки кишоварзон, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва сокинон ҳар як порча заминро самаранок истифода намоянд ва нақшаи кишти такрориро дар муддати муайян шуда иҷро созанд. гузориши Сабрина Акрамова ва Талабшод Тошев. тамошобинони азиз, барномаро идома медиҳем. дар толори Кохи Лоиқ озмуни донандаи беҳтарини китоби тоҷикон баргузор гардид ки дар он муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ иштирок дошт ва сухан намуд. ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. дар толори Кохи Лоиқ мусобиқаи донандаи беҳтарини китоби тоҷикон баргузор гардид. дар оғоз муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ суханронӣ намуда ба иштирокчиён муваффақиятро таманно намуд. با افتخار 25 سالگی وحدت ملی، 30 سالگی اجلاسی شورای عالی جمهوری تاجیکستان و 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بین خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، دانشجویان مؤسسه تحصیلات میانه و عالی کسبی، آموزگاران، نمایندگان ساحه فرهنگ و ساکنان شهر و دهات پنجکین آزمون شهری داننده بهترین کتاب تاجیکان برگزار می شود. من از نام مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین در مراسم افتتاح برگزاری آزمون مذکور با متصدیان و هیئت حکمان برای کار خواسته خواهش میکنم که این چاره‌بینی مهم سیاسی و فرهنگی را در سطح بلند دایر نموده آزمون را شفاف و عادلانه برگزار کنند.
дар мусобиқа ҳамаи иштирокчиён фаъол буданд ва ҳар кадоме барои сазовор шудани ҷойи аввал талош мекард. در بینای شعبه معارف مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند یارمارکه جایهای خالی کاری برگزار گردید. سنه‌های 20 و 21 ایولی سال روان در بینای شعبه معارف شهر یارمارکه جایهای کاری خالی برگزار گردید. در یارمارکه دیرکتوران مؤسسه‌های تعلیمی شهر و ختم کنندگان مؤسسه‌های تعلیمی میانه و عالی آموزگاری اشتراک داشتند. در شهر باری نخست در شعبه معارف یارمارکه جایهای کاری خالی برگزار گردید. در میزهای علاهیده وابسته به فنهای تعلیمی ناظران و مشاوران شعبه معارف ختم کنندگان کالج و دانشکده‌های آموزگاری را پذیرایی نموده آنها را با سروران مؤسسه‌های تعلیمی که به آموزگار نیاز دارند شناس نمودند. تبریک در یارمارکه جایهای خالی کاری در مکتب‌ها عیان گشت. حالا آنها با آموزگاران تخصصمند فنهای دقیق، تاریخ و حقوق، زبان و ادبیات تاجیک، روس، زبان‌های خارجی، تربیت جسمانی احتیاج دارند. در خاتمه در تالار مجلسگاه شعبه معارف تحت رهبری سرمتخصص شعبه معارف شهر مدینه بابی و مشورت کاری دایر گردید. در مشورت رئیس اتفاق روزنامه‌نگاران شهر پنجکند، سرمحرر روزنامه شعبه معارف فروردین و غیرها توردیبای صالح زاده سخن نمود. سرمتخصص شعبه معارف شهر مدینه بابی و عاید خریداری سر و لباس مکتبی از جانب والدان، آماده نمودن مکتب‌ها به دوره نوی خوانش، آمادگی به دوره زمستان گذرانی سخن نموده به مسئولان دستور سپارش مشخص داد. گزارش صبرین اکرم و ویس ملجان خالف. تماشاگران عزیز، در همین جا میرسیم به فرجام برنامه اطلاعاتی پیغام. در رسای استراحتی به هر یک شما عزیزان استراحتی خوش را تمنا داریم. خیر.